Ин навбат мо дар деҳаи Девдор, ҷамоати деҳоти Шуробод, ноҳияи ба номи Шамсиддин Шоҳин ҳастем. Номи қадимаи деҳа Девдор аст ва бешак ба ҳамин дарахтое ки дар мо ҳоло дар дидем ба ҳамиҳо тааллуқ дорад. Ин дарахт Девдор ном дорад. Аммо гумон кардам, ки мумкин инҷа дев дошта бошад. Ҳамин асос дорад, ки дар Девдор ҳамин хел одамое, ки ҷуссаҳои бала қади паҳлавон буданд, зиндагӣ. Ин сабабш дар чӣ буда? Ой, Абдуҷаббор паҳлавон буд. Мирзои дев чӣ? Дар Девдор ин барфи аввал аст. Ба гуфти мардуми маҳаллӣ, имсол назар ба соли гузашта инҷа барф дертар боридааст. Ҳана ин бародарон човандозои пеши пеши деҳаи Девдор ҳастанд.